Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. Узбекистон суиб шуд. Имрӯз Тоҷикистон бо Эрон бозӣ. Узбекистон ҳакамӣ мекунад ба Абдуллоев Авазбек ва рақами 21 Муҳаммад Назриев 2 Абдусамад Фирӯзҷон Шарипов рақами 10 Аҳмадҷон Шоев рақами 11 Элиш аст. Сарманби тим миллии Эрон Али Дӯсти Сафед дар майдон аст. Шурӯъ шуд рақобат. Бинандагони гиромӣ тим миллии Эрон бозиро шуда истоданд, гарчанде ки имрӯз каме ҳам ҳаво сардтар аст, вале ин ҳимоятгар партов ба дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Тоҷикистон ва зарбаи Назриев аст, нафари дуюм. зарба зада мешавад ва зарбаро дарвозабон баргардонид. таҳти рақами 7 зарбаи ӯро мебинем, зарбаи бисёр ҳам сахт. Эрониҳо ба ҳамла мераванд. Балуч ба бозии ӯ аҳамият бидиҳад. зарба ҳам зада мешавад. бисёр ҳам мушкил буд барои дарвозабон ва то ворид дарвоза мешавад. Эрон ба задани гол даст ёфт. мутаваҷҷеҳ мешавем, партов дастканор буд. бисёр ҳам мушкил барои дарвозабон. барои дарвозабон ба тӯб расид, инро баргардонид. ирсоли аввалро ва баъдан ирсол барои наврасони тоҷик ва ҳамин тавр ба анҷом мерасад бозии Тоҷикистон ва Эрон. бинандагони гиромӣ, бо ҳисоби 1-0 мунтахаби Эрон пирӯзӣ ба даст меоварад. нафароне ки шомили ин даста ҳастанд, онро ба капитан медиҳад ва ҳамин тавр мунтахаби Тоҷикистон наврасони то 15 солаи кишвар дар